намояндагони вилояти Хатнон аз 12 ноҳияҳои минтақаи боғтар зимни сафари корӣ ба вилоятҳои Самарқанду Бухорои Ҷумҳурии Ӯзбекистон, гаҳвораи тамаддуни миллати тоҷик, нахуст аз мавзеъҳои таърихӣ ва тамошобоби шаҳри бостонии Самарқанд дидан карда, аз он изҳори хушнудӣ намуданд, ки бо шарофати соҳиб истиқлолии ин шаҳри таърихӣ низ хеле ободу зебо гардида ба як шаҳри сайёҳӣ табдил ёфтааст. мутахассисону боғдорони 12 ноҳияҳои минтақаи боғтари вилояти Хатнон атрофи боғдорӣ, навъҳои ниҳол, тухмии хушсифати дарахтони донакдор, ниҳолпарварӣ, тарзу усулҳои муосири омода кардан ва парвариши ниҳолҳои гуногун, зарурати гузаронидани ташхиси хок дар озмоишгоҳи махсус муҷаҳҳаз гардонида шуда ва дигар масъалаҳои муҳими ниҳолпарварӣ ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. сипас аз гармхонаҳои ниҳолпарварӣ боздид ба амал оварданд. ба мо иттилоъ доданд, ки ба ин ширкати хусусии ниҳолпарварӣ 2 маротиба президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ташриф оварда, аз иқдоми соҳибкорони самарқандӣ технологияи муосири парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда ҷонибдории комил намуданд. хушбахтона бо ҷаҳду талошҳои президентҳои ҳарду давлат Тоҷикистон ва Ӯзбекистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев, равобити дӯстонаи Тоҷикистону Ӯзбекистон дар ҳама соҳаҳо, бахусус соҳаи кишовардӣ густариши тоза ёфт. намояндагони вилояти Хатнон аз ин таҷрибаи пешқадам бо усулҳои муосир баро мондани парвариши миллионҳо ниҳолҳои гуногунро аз самари ҳамкории олимон бо истеҳсолотчиёни ватанӣ муҳим арзёбӣ доштанд. бо таҷрибаҳои пешқадамтарини дунё дар тайёр намудани ниҳолҳои ҷуроатҳои кишоварзӣ, ҳам боғдорӣ, ҳам токпарварӣ аз наздик бо намояндаҳои 12 хоҷагиҳои минтақаи боғтари Хатнон аз наздик дидем ва ман ҳам шоҳиди мустанӣ ҳастам, ки имрӯз замоне омадааст, ки бо илм, бо мутахассис ва бо инноватсия дастовардаи пешқадами дунё мо бояд кор кунем. воқеан ниҳолпарварӣ дар гармхонаҳои ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Боғмон агрокомплекс дар такя бо илм олимони соҳаи кишоварзӣ бо тарзу усулҳои замони муосир дар сатҳи баланд баромонда шудааст. Bizda faoliyatimiz boshlanganiga ham ko'p bo'lmadi. Mana бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон омӯзиши таҷрибаи пешқадам, такя бо олимон, гузаронидани ташхиси саривақтии обу хок, гирифтани хулосаи озмоишгоҳ дар ин самт, аз дастрасии тухмии босифати дарахтони донакдор мо парвариши ниҳолҳои гуногунро дар қутичаҳои махсус тавассути истифодаи биогумус баромонда ба бунёдкунандагони боғ кафолати 100% сифатро медиҳем. дар ин ҷамъияти илмии истеҳсолӣ бо усули обёрии боронии ниҳолон парвариш ёфта аз таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири обдиҳӣ, ҳавотозакунӣ, шамолдиҳии оқилона истифода бурда мешавад. кормандон мутахассисонанд ва аз натиҷаи ниҳоии кори худ қаноатманданд. таҷрибаи ниҳолпарварӣ дар ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Боғмон агрокомплекс лоиқи омӯзиш ва намунаи ибрат мебошад. намояндагони вилояти Хатнон баъди боздид ва шиносоӣ бо фаъолияти имрӯзаи гармхонаҳо ва парвариши ниҳол дар онҳо таассуроти нек бардоштанд. ҷамъияти зикргардида дар 100 гектар боғҳои интенсивӣ бунёд карда, ҳар сол ҳосили хуби меваи зардолу, себ, олӯи сиёҳ, шафтолу, чормағзу бодом ва дигар меваҳоро ба даст меорад. ҳосили хуби имсолаи боғи чормағз таваҷҷӯҳи меҳмонони хатнониро ба худ ҷалб намуд. shukronayi va'dati milliy mekunем ки ва давлати мо бо давлати Ӯзбекистон бо дӯсти ҳамдигари имрӯз мо омада дар ин боғе ки инҳо бунёд кардаанд, ки аз боғи чормағз ин намуди чандел беҳтарин боғ мебошад, ки мо аз инҳо таҷриба меомӯзем ва дар ватани худмон аминро бояд мо ҳатман истифода барем. дар маҷмӯъ ҳолати имрӯзаи ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Боғмон агрокомплекс дар самти ниҳолпарварӣ, бунёди боғҳои интенсивӣ, дастраси ниёзмандон гардонидани техника ва мошиналоти кишовардии муосир, асбобу таҷҳизоти гуногун, нуриҳо ва кушадҳои гуногун барои рушди кишовардӣ лоиқи омӯзиш ва намунаи ибрат мебошад. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Донёр Казаков, Ахбор, шаҳри Самарқанд.